дар ҳамин рӯз кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат навъҳои гуногуни тарбуз, харбуза, каду ва дигар маҳсулоти кишоварзиро пешниҳод намуда, ҳамчунин гӯшаи тавсияҳо ташкил гардида буд, ки дар он олимони соҳаи кишоварзӣ ба деҳқонон барои парвариши ин маҳсулоти полезӣ ва манфиати он маслиҳатҳои муфид пешниҳод намуданд. зимни боздид муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода иброз намуд, ки баргузории иди тарбуз, харбуза ва каду аз соли 2018 инҷониб ба ҳукми анъана даромадааст ва баргузории ин ид ба муаррифии дастранҷи марди деҳқон ва маҳсулоти ватанӣ равона гардидааст. иттилоъ дода шуд, ки дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ имсол дар 23632 гектар маҳсулоти полезӣ кишт гардидааст, ки аз он 18615 гектар тарбуз ва 5019 гектар харбуза мебошад. то 1 августи соли 2024 дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ 565310 тонна маҳсулоти полезӣ ҷамъоварӣ гардидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2023 19281 тонна зиёд мебошад. махсусан хоҷагидорони ноҳияи Шаҳринав дар ин самт пешгом буда, барзгарон дар таъмини амнияти ӯзуқавории кишвар нақши бориз доранд. дар ноҳияи Шаҳринав дар майдони 8062 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ кишт карда шуд. аз он ҷумла дар майдони 2000 гектар зироатҳои полезӣ аз ҷумлаи зироатҳои помидор, бодринг, тарбуз, харбуза, каду ва дигар намуди зироатҳо аз ҷумла сабзавот ба миқдори 2000 гектар мо кишт кардем. соҳаи кишоварзӣ аз фасли сол вобастагии калон дорад. ин сол худи фасли сол бисёр мусоид омад. ҳама намудҳои зироатҳои кишоварзӣ дар асоси талаботҳои самти кишоварзӣ истеҳсолӣ натиҷаҳои хуб мо сазовор шудем. аз ҷумлаи картошка ба миқдори 230-250 сентнер, пиёз ба миқдори 700-800 сентнери мо истеҳсоли маҳсулотҳои зироатҳо ба даст овардем. дар баробари ин ба миқдори мо қариб 5400 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ содирот кардем. мо ҳаракат мекунем, ки дар таъмини амнияти ӯзуқаворӣ саҳми худамона гузаронем. бояд гуфт, ки маҳсулоти полезӣ имрӯз дар ин намоишгоҳ бо нархи нисбатан ба бозор арзонтар пешниҳоди сокинону меҳмонон гардид. ба гуфти олимони соҳаи кишоварзӣ, замин ва ҳавои Тоҷикистон барои парвариши маҳсулоти полезӣ созгор аст. дар мамлакати мо ҳамаи навъҳои маҳсулоти полезӣ аз ҷумла тарбуз, харбуза ва каду хеле хуб парвариш меёбанд. инчунин таъми он аз маҳсулоти полезии дигар давлатҳо фарқ мекунад, зеро Тоҷикистон сарзамини офтобӣ буда, ин навъҳои маҳсулот аз таъсири офтоб хеле хуштаъм ва ширин мешавад. қобил ба зикр аст, ки гӯшаи алоҳидаи ҷашнгоҳро намоиши маҳсулотҳои полезӣ ва дастранҷи аҳли заҳмати вилояти Хатлон ташкил медод. хусусан имсол барзгарони ноҳияи Восеъ майдони кишти парвариши маҳсулотҳои кишоварзиро зиёд намуда, дар фаровонии маҳсулоти тару тозаи ватанӣ саҳми муносиб доранд. албатта ноҳияи Восеъ яке аз ноҳияҳои аграрии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, яке аз таъминкунандагони соҳаи кишоварзӣ, яъне таъмини амнияти ӯзуқавории мамлакат, ки яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. албатта дар саҳми худро гузошта истод. имсол кишоварзони ноҳия дар майдони 22491 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронданд, ки аз он ҷумла дар майдони 752 гектар мо кишти зироатҳои полезӣ ва дар майдони 1200 гектар кишти сабзавот ва 11000 кишти зироатҳои ғалладонагӣ ва 7284 гектар кишти пахта гузарондем, ки албатта яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистони таъмини амнияти ӯзуқаворӣ мебошад, барои таъмин намудани аҳолӣ бо озуқаи хушсифат ва маҳсулотҳои тару тозае, ки албатта истеҳсоли худӣ мебошад, самгузорӣ намуда истодаем. баргузории намоишфурӯши каду, харбуза ва тарбуз ҳавасмандии марди деҳқонро зиёд намуда, барои боз ҳам беҳтар парвариш кардани чунин маҳсулоти полезӣ дар мамлакат имконияти хуб аст. аз ҷониби дигар, тадбири мазкур ба зиёд гардидани маҳсулот дар бозорҳои мамлакат мусоидат намуда, дар таъмини амнияти ӯзуқавории мамлакат нақши назаррас мегузорад. фаъолияти мардуми ноҳияи Рашт бисёртар ба соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла картошкапарварӣ, чорводорӣ, занбурӣ асалпарварӣ машғул мебошанд. вазъи соҳаи кишоварзӣ бисёр хуб ба назар расида истодааст дар солҳои охир. тибқи нақша дурнамои тасдиқнамудаи Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҷорӣ кишоварзони ноҳияи Рашт бояд дар майдони 1600 гектар кишти картошка мегузаронанд, ки хушбахтона нақшаро ба пуррагӣ ва барзиёд иҷро намудем, ки дар майдони 1655 гектар кишти картошка гузарондем, дар майдони 836 гектар ғалладонагиҳои баҳорӣ гузарондем, дар майдони 250 гектар сабзавот ва дар майдони 417 гектар зироатҳои техникӣ
ба роҳ мондаем. дар қисмати дуюми чорабинӣ муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода баромад намуда ба иштирокдорон ҷиҳати дастгирӣ намудани сиёсати давлату ҳукумати кишвар дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ изҳори миннатдорӣ намуд. таъкид гардид ки имрӯз деҳқонони кишвар бо дарки баланди масъулиятнокӣ фаъолият намуда бо ба даст овардани ҳосили дилхоҳ дар фаровонии бозори дохила бо маҳсулоти аз нигоҳи экологӣ безарар нақши арзанда доранд. дар ҳамин ҷо ба як қатор фаъолон ки дар рушди соҳаи кишоварзӣ нақши муассир доранд тӯҳфаву ифтихорномаҳои дастандаркорон тақдим гардид. барномаи фарҳангӣ ба чорабинӣ анҷом бахшид.